ҷумҳурии тоҷикистон бо тадбирандешиҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бахусус пешвои маъзами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯз ба рӯз, марҳила ба марҳила ба дастоварду комёбиҳои навбанав ноил гарда истодааст ва ҳар шаҳрванди хориҷӣ ки дар шакли сайёҳ ба кишвари мо ворид мешавад, хоҳ ба шакли намояндаи давлатӣ, албатта аз пешравию аз дигаргунаву таҳаввулоте ки дар кишвари мо ба вуқӯъ омада истодааст, ҳамеша бо изҳори хушнудию қаноатмандӣ аз онҳо ёдовар мешаванд. Ва вақте мо ба масири таърих, ба дарозои таърих назар меафканем, ба хубӣ эҳсос мекунем ки миллати тоҷик аз қадимулайём миллати созанда, бунёдкор, сулҳпарвар ва ваҳдатгаро буданд ва маҳз ан ҳамин хислатҳову табиати миллати тоҷик буд ки боз дар зарфи 33 соли соҳиби истиқлолӣ тавонистанд ки ба комёбиҳои бисёре ноил бигарданд ки ин комёбиҳо баробари асрҳо низ эътибору нуфуз доранд. Бо ташаббусу ҳидоятҳои роҳбари муаззами миллат мо ба бунёди як қатор иншоотҳои азими аср ноил гардидем ва хушбахтона дар баъзе аз ин иншоотҳо корҳои созандагию бунёдкорӣ бо маром идома дорад, бахусус иншоотҳои азиме ки дар соҳаи энергетика дар ин давра ба вуҷуд омаданд. Ин барои муаррифии шоистаи миллату давлат бисёр имкониятҳои хуб ба бор оварданд, бахусус иншооти азими аср ки нерӯгоҳи барқии оби Роғун ҳаст. Ин пеш аз ҳама ифодагари қудрату тавонмандии миллати тоҷик аст ки мо бо заҳмату роҳнамоиҳои роҳбари давлат ба ин иншоот даст задем ва хушбахтона марҳила ба марҳила дар ин самт комёбиҳои зиёде ба даст овардем ва дар заминаи ин мо ба бунёди як қатор муассисаҳои иҷтимоӣ, бахусус бунёди муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, касбӣ ва олии кишвар дар шаҳру ноҳияҳо ва баланд бардоштани низоми таҳсилоти байналмилалӣ ва мутобиқ гардонидани он дар сатҳи хориҷа ба комёбию дастовардҳои зиёде ноил гардем. Дар ин замина низ муассисаҳои муосири тандурустӣ ба вуҷуд омаданд ки ин пеш аз ҳама ба таъмини солимии ҷомеа мусоидат кард, зеро беҳуда нагуфтанд ки солимии миллат ин бойгарии давлат аст.